устодонаи Зиё ҳарчанд бо маҳорат дутор менавозад, вале мутриб нест, балки созтарош аст. Ин навозишҳояш ба хотири санҷидани асбоби мусиқӣ ва ҷур кардани торҳои он мебошад. Ана ҳамин гуна созҳои мусиқӣ сохта шуда баъдан ба дасти мутрибон мерасанд. ҳардуи ина ҳамаша ҷо ба ҷо мондан дар кор. ба гуфти бобои устодона, созтарошӣ кори осон нест. Ҳар нафаре ки ин пешаро интихоб мекунад, пеш аз ҳама бояд иродаи қавӣ дошта бошад. Иродае ки мушкилиҳои корро саҳл мегардонад. Дигар ин ки касе созтарош шуда метавонистааст ки аз уҳдаи иҷрои асбобҳои гуногуни мусиқӣ ба хубӣ мебарояд. устодонаи Зиё фаъолияташро дар корхонаи воҳиди давлатии илмии сесолии созтарош охири солҳои 60-уми асри 20 оғоз намуда буд. Дар аввал шогирд буд, баъдан созтароши тавоно шуд. Имрӯз ӯ гурӯҳи созтарошонро дар корхона роҳбарӣ мекунад. қатори ман бо дигар устоҳо ҳам дар ин корхона аз 11 нафар ҳозир фаъолият карда истодем. аз он 11 нафар 6 нафари ин устоҳои созтарош аст. созои мо ба тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон мактабҳои махсуси мусиқӣ, дастаҳои ҳунарӣ, дастаҳои профессионалии ҳунарӣ ба асбобҳои фармоишӣ мо тайёр мекунем. барои меҳмонони хориҷӣ, барои тамоми чӣ гӯем халқи ҷумҳурии Тоҷикистон созои мусиқӣ тайёр мекунем. Дар корхонаи созтарош дар маҷмӯъ 22 намуди асбобҳои мусиқӣ, аз ҷумла дутору, рубоб ва думра сохта мешаванд. Ҳамаи созҳои мусиқиро ин гурӯҳи соҳибҳунарон дастӣ месозанд. барои бобои устодона чӯбтарошӣ пешаи аҷдодӣ будааст. касби падари ман худаш чӯбтарошӣ буд. вай кас сози мусиқӣ наметарошед, лекин аз чӯб осёб месохт, ҷавози обӣ месохт, юғу испор дар варсаш месохтааст барои ҷуфт кардани заминҳо. баъд ман дастаи кет ману калланду ман ҳамин дастаҳо тайёр мекардам. ҳамин чӯб умуман касби чӯбтарошӣ. бобои устодона барои ҷалби ҷавонон ба ин пешаи заҳматталаб пайваста талош мекунад, вале ба гуфти ӯ аксарият бо рӯбарӯ шудан ба андак нозукиҳои созтарошӣ аз он даст мекашанд. ҳарчанд шумораашон кам аст, аммо ёфт мешаванд нафароне ки сидқан ба ин касб рӯ меоранд. устодонаи Зиё мегӯяд 1 соли рушди ҳунармандӣ барои ҳалли ин проблемаи коргоҳаш муҳлати кам буд ва хуб шуд ки бо 3 солаи оянда таваҷҷӯҳ ба рушди деҳоту сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ равона мегардад. ӯ умед дорад ки солҳои оянда ба ҷои ӯ ҳамсолонаш дар ин коргоҳ ҷавонон созтарошӣ мекунанд ва ин ҳунари пурифтихорро боз ҳам рушд медиҳанд.